ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо барои шумо магазини либосҳои занонаи туркӣ аз тарафи қирған агар шумо биен, тарафи дасти рост меғалта рӯ ба рӯи дарвозаи ӯ тараф дарвоза ман шумо нишон медиҳам рақами 5. ана чизое ки ҳозир шумо ҳамаш мебинед, мо дафъа шумо нишон дода будем. ҳай бо моделакҳои навш омадагиянд. шумо метавонед ки омада ҳаминҷа харидорӣ кунед. ҳамин ватсап ки поёнда мебинед спец барои ҳамин саволи ҷавоби шумо. Ина айдур иҷа гирифта намешавад, барое ки магазиншон камтарак тангтар айда тараф ина дарозиш 1 метр ҳам дора, гуфтем ки 1 метр ҳам дора, 90 сантиметр ҳам дора, 50 сантиметр ҳам дора. Борои нави имрӯз омадан марҳамат платьёҳои жемпри туркӣ. Марҳамат нархи дона чандай, оптум чандай? Дона 200 сомонай, оптум омада хитон ай пеш хатиш маслиҳат мекунед. Кадоми клиенти пасия намешава, бо арзонам када метавонад. Дарозиш чандай апа? Дарози ҳамин. Дароза, я? Дарозиш хела дароза. Ай 1.20 ҳаста, 1.20, 1.40 ҳаста. То 1.40 ҳаста ина расветкош. Расветкош куртои жемпри туркӣ. Ина марҳамат бинед. Як тамаш шумо да нишон метам оригинал ё пад наметан. Як 20 та ранг ҳаст. 20 та расветкаш ҳастай. Наметавонед ки омада харидорӣ мекунед. Расветкош ҳамаш як хел. Айҷа гилдош ҳам ҳастай, бегил ҳам ҳастай. Кадомида чӣ хеле ки маъқул мешава, ҳамхелиша заказ мекунам. Ина чизои куртои гуфтем ки куртои жемпри туркӣ 200 сомон нархи донаҳай. Бо касе ки метавона ай пеш мия бо нарх мекуна, оптои хатиш маслиҳат мекунад. И ҳозир ду намудаш омадагиай, ду та расветкаш омадагиай. Рангош бисёра, неки ина моделаш. Айш хеле камтар гил дора, айнаҷа гил надора. Бе гилшай. Асонизу метавонед ки шумо омада харидорӣ кунед. Без размери стандарт. Турки Гуанжоу. Дубойко чанд я? Дубойко 250. Балшимерка. Балшимерка турки торчампуша метавона? Апа. То 56 ҳамеша. То 56 пуш метавонед ки омада ҳаминҷа харидорӣ кунед. мо шумо да ка хабари хубе ки шумо да ҳозир бояд ма бирасонам. Иҷада ҳозир ё кадагиян распродажа. Боз ма распродажа гап занам, шумо ҳайрон мешед. Куртое ки 350 сомон будан, ҳозир 50 сомон распродажа. Распродажа. Як ҳозир нишон метан шуморо, нишон метем. Куртои туркӣ тоза. Фирмаи чӣ ном дора? Фирмашона ина шумо хитон бихонед. Эспира. Фирмои Эспира дарозиш дарозай. Ай размери чанд то чанд дорен? 38 то 50 пуша метавонен ки занг бизанен, омада чизора барен. Ҳозир материалро ман ай пеш нишон метам. Чӣ хел зура? Ин ага санги Сваровский, барноти тозаи дубайский. Поёнаш, нигоҳ кунед чӣ дора? Поёнаш хел парпар дора. Чихолш хатия, чихол ҳам дора дароншда. Дароншда чихол дорад 100%. Бud 350 сомон, 50 сомон барои подписчикои канали Libos TV кадагиай. Шумо метавонед ки ҳамин тез тарак омада харидорӣ кунед. Хеле шанс намеша барои ҳам камтар мондагиай. Ай одамое ки марҳамат нигоҳ кунед. Нам чизое ки мечтаи шумо 50 сомон ё бесплатно гӯё, бесплатно. Ина марҳамат бубинед. На самом деле фасона, на самом деле чизе ҳастай ки шумо я шушта мепӯшед. И вайроншавӣ надорад. Вайрон шуданаш нест и чизда. Размер дорем бо? Ина марҳамат бинед. Чизое ки 50 сомон. Вообще боварад намеяд ки ҳамин чизи 350 сомонро 50 сомон шумо гирифта метавонед. Ина ишам дароз изур. Размери чанд? Размери чанд то чанд дорем? Размери 44 то 56, 48 дорем. То 58 ҳами дорен? Ҳамиё. Ина марҳамат. Даже одамое ки балшимерка мепӯшанд, омада харидорӣ кунед. И тараф донем, тараф ҳам ҳаст. Ина иҷо ҳам ҳамаш ҳамон хел. Ина куртои модниш. Представить мекунед? Ҳамин ҳам 50 сомон. Жемпри представить мекунед шумо? Жемпри қати хеле ранги юбка вори, поёниш юбка 50 сомон туркӣ тоза. Успед кунед, фақат успед мекунед. Ё ки меоен ҳамин магазин ки омаден, хитон мебинед ки шумо чӣ хел
распродажаи зур дағалтидагӣ. Распродажаи зур дағалтидагӣ. Ҳамаш турецкия. ҳамаи намё турецки ам 50 сомон ё ки бепул шумо да падарка ҳисоб мехӯра. Кадоме ки успед мекуна ина марамат бинед. Хеле чизора баъзетун дар фақат кино мебинед. ина марамат бинед, жемприш ҳам ҳаста, ҳамаи маркаш пака ҳаста. Зо арзон шидагиан. Имена барои подписчикои канали Либос ТВ кадагия 50 сомон. 300 сом будем. Пардон, чизи 300 сома 50 сомон. Представить мекунед, хай касе ки успед мекуна магазини 77 нами WhatsApp поёни хати бизнависен, чизот сразу бигиред, метонед 10 бигиред. Метонед якта. Пахтаги. Ё пахтагия. Ё пахтагиан. Номаш чия? Лиони турки. Лиони турки пахтаги марҳамат. Хебе. Хебе тоза 50 сомон. Представить мекунед чӣ хел ҳозир. Иҷада анаҷа бо жемпрчо ҳастанд 50 сомон. Турки тоза ай размер чанд то чанд дорем? Стандартами. Размери стандартан. Размери стандарт ина марамат. Бинед иҷада чанд намудаш ҳастай? Айҷа сар мешава? Стандарт. Ин ҳами киртое ки 50 сомона ки шумо дидестед. Турки тоза ина дароза хай специально дароз тагия ки шумо метавонед ки вая калта кунед. Нигоҳ кунед чӣ хел зур фасон. Ранги кофтача дора, ай боло, ай поён чӣ дора. Беҳад фасони зуран. Ё 350 сомон ҳозир 50 сомон барои подписчикои канали Либос ТВ.